салом. хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи чоршанбе 5 август ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. дар ноҳияи Исфара имрӯз музокироти миёни раҳбарияти хадамоти марзбони Қирғизистону Тоҷикистон ҷараён гирифт. хабарнигори радиои озодӣ аз диҳаи Сомониёни ҷамоати Чоркӯ хабар дод ки ҳайатҳои ҳарду кишвар иборат аз тахминан 30 мақомдор нахуст аз маҳалли моҷаро дидан карда баъдан ба гуфтугӯ пардохтанд. дар моҷарои дирӯза дар марзи ноҳияи Исфара ва вилояти Ботканд 6 шаҳрванди Тоҷикистон маҷрӯҳ шуданд. сокинони рӯстои Сомониён ки аз камбуди об дар мавсими кишоварзӣ азият мекашанд, хостанд қубури обгузареро ба самти заминҳои кишти худ насб кунанд, вале мухолифати сокинони рӯстои ҳаммарзи Кӯктош ба ин чиз монеъ шуд. дар пайи моҷаро тоҷикон ҳамсояҳои қирғизи худро дар тирандозӣ айбдор карданд, вале ин иддаоро раиси хадамоти марзбонии Қирғизистон Раимберди Дуйшембиев рад кард. Qurol qo'llanilgan yo'q. Al yerda o'shol aytib deb tushuntirib сөйлөшүү аз тарафи мо ҳеҷ силоҳе истифода нашудааст. мо дар ҷои ҳодиса бо сокинон гуфтугӯ дорем. иттилоъ буд ки як дафъа садои тири милтиқ шунида шуд, вале ин садо аз тарафи Тоҷикистон меомад. милиционерлер, башка күч структуралары hech qanday qurol qo'llangan yo'q. ҳар ду ҷониб ҳам Тоҷикистон ва ҳам Қирғизистон мегӯянд ки тӯл кашидани масъалаи аломатгузории марзи ду кишвар эҳтимоли сар задани ин гуна моҷароҳои марзиро афзоиш медиҳад. имрӯз рӯзи дуюми мурофиаи додгоҳии сарбозони русӣ муттаҳам ба куштори як шаҳрванди Тоҷикистон буд ки дар ҳудуди пойгоҳи 201-уми Русия ба раҳбарии додраси округи ҳарбии Урал Дмитрий Норвинд пушти дарҳои баста ҷараён гирифт. дар курсии айбдоршавандаҳо Илдар Сахапов ва Фёдор Басимов нишастанд ки барои куштори ваҳшиёнаи таксирони тоҷик Раҳимҷон Тешабоев дар таърихи 19 августи соли 2014 гумонбар дониста мешаванд. бародар ва модари таксирони кушташуда ки дар толори додгоҳ ҳузур доштанд дар суҳбат бо радиои озодӣ чунин гуфтанд. По одному всех вызывают и допрашивают, поэтому пока ничего сейчас не могу сказать. И потерпевших будут допрашивать, и пострадавших, и свидетелей. тафтиши пешакӣ маълум кардааст ки қабл аз куштор ин ду сарбоз ва таксирони тоҷик шинос буданд ва эҳтимолан сабаби куштор қарздории низомиён аз Тешабоев будааст. яке аз низомиёни рус ки дар додгоҳ ба ҳайси шоҳид баромад мекунад, гуфт қароргоҳи таксиронии Тешабоев асосан дар назди пойгоҳ буд. дар сурати исбот шудани гуноҳи муттаҳамон онҳоро ҳукми сангин таҳдид мекунад. Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон раиси Шӯрои уламо Саид Мукаррам Абдулқодирзодаро барои ширкаташ дар маъракаҳои мансабдорон сарзаниш кард. дар ҷаласаи ҳукумати Тоҷикистон рӯзи 5 август ки ба мавзӯи кӯмак ба офатзадаҳо дар Рашту Бадахшон ихтисос ёфт, президент аз Саид Мукаррам Абдулқодирзода интиқод кард ки дар рӯзҳои мусибат бояд дар канори мардум ва ҳам ятимону барҷомондагон бошад. эҳтимол меравад ки Шӯрои уламои Маркази Исломии Тоҷикистон барои адами ташаббус дар амри кӯмак ба офатзадаҳои Бадахшону Рашт мавриди эроди президент қарор гирифтааст. обхезиҳои шадиди охири моҳи июл боиси кушта шудани 7 нафар дар Ванҷу Рашт шуда, хисороти умумии офати табиӣ 600 миллион сомонӣ баровард шудааст. масъули ҳуқуқи башари созмони милал аз Эмомалӣ Раҳмон раис ҷумҳурии Тоҷикистон хостааст ки қонуни нав дар бораи созмонҳои ҷамъиятиро имзо накунад. Сесил Пӯи сухангӯи ин созмон рӯзи 4 август дар суҳбати телефонӣ аз шаҳри Женева ба радиои Озодӣ гуфт, масъули ҳуқуқи башари Созмони Милали Муттаҳид нигарон аст ки қонуни рӯзи 21 июл дар Маҷлиси Миллии Тоҷикистон тасвиб шуда ба фаъолияти муҳими созмонҳои ғайриҳукуматӣ таъсири манфӣ мерасонад. мумкин аст ин қонун боис шавад ки созмонҳои ғайриҳукуматӣ барои идомаи фаъолияти худ дигар аз хориҷ кӯмакҳои молӣ нагиранд, он гуна
که شما هم میدونید در تاجیکستان سازمان‌های جمعیتی از داخل بسیار کمک‌های محدود میگیرند و اکثری سازمان‌های غیر حکومتی برای فعالیت خود از بیرون یاری دریافت میکنند. بر اساس این قانون بحث برانگیز تفتیشی فعالیت سازمان‌های غیر حکومتی تاجیکستان افزایش یافته. این تشکیلات وظیفه‌دار هستند که وزارت عدلیه تاجیکستان را از هر گونه یاری مالی خارجی آگاه کنند. وزارت عدلیه تاجیکستان میگوید فعلا در کشور بیش از 1,500 اتحادیه‌های جمعیتی فعالیت دارند و با باور مقامات تنها در 9 ماه سال 2013 به حساب سازمان‌های غیر حکومتی داخلی و خارجی و بین المللی تخمیناً 1 میلیارد دلار وارد شده است. در شهر خوجند و هم نواحی اطرافیان معرکه پاکسازی ساحل‌های سردریا شروع شده است. این معرکه که بیش از 1 سال را در بر خواهد گرفت با تشبث اداره حفظ محیط زیست ولایت سوخت جریان گرفته مسافه 5 کیلومتر را در بر میگیرد. این معرکه بعد آن شروع شد که اخیراً در نشریه‌های اینترنتی مقاله‌های با انتقاد از سطح بلند آلوده بودن ساحل‌ها و هم خود سردریا چاپ شد. و برای دریافت اخبار و ویدیوی بیشتر به سایت اینترنتی رادیوی آزادی، شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، توییتر، یوتیوب و هم ضمیمه رادیوی آزادی برای تلفن همراه مراجعه کنید.